Салом ба ҳама. Имрӯз мо дар бораи биткоин гап мезанем, ки точни прогноз да биткоин, то чӣ қадар қимат мешавад биткоин ва то кадом вақта мехезад, яъне ки қимат мешавад ва кай арзон мефурӯяд. Дар экрани худ дида истодед коинро, графики биткоинро. Дар инҷо барои анализ кардан бояд мо историяи гузашташа бинем. Дар соли 2017 биткоин 600 то $1000 меистод як биткоин ва охири 2017 сол, яъне ки моҳи декабр, биткоин то $20000 қариб хезд, ки то $20000 қимат. Ва дар охири соли 2018 арзон шуд, то $3000 арзон шуд. ва шумо ҳозир медонед, ки дар ҳамин вақт, дар ҳозира вақт $40000 шудагӣ аст. Ҳар сол биткоин 10 баробар қимат мешавад аз пули гузаштагиш. Масалан 2017 $1000 буд, $20000 шуд, яъне ки даже 10%, не 20% қимат шудагӣ аст. Соли 2018, охири соли 2018 $3000 шудагӣ буд, $3000 арзон шудагӣ буд ва дар ҳозира вақт бошад $40000 шудагӣ аст, яъне ки 40 баробар қимат шудагӣ аст. Ва аз ин ҳисоб ва то чӣ қадар мумкин хестанаш дар кор, то $50000 ё $52000 метавонад хезад, яъне ки қимат шавад. Дар экрани худ шумо дида истодед, масалан то $50 ё $52000 қимат мешавад, барои он ки 10 баробар бояд қимат шавад ҳар сол барои ҳам. Ва баъд аз вай арзон мешавад, яъне то $40000 як коррексия мешавад, коррексияи хурдакак. Боз камтар дигар мехезад, то $48000 ё то $50000 мехезад ва баъд то уровни $20000 мефурӯяд. То уровни $20000 арзон мешавад. То уровни $20000 арзон мешавад, яъне ки то ҳамин уровни ва камтар ба кавом дивижена мешавад, яъне ки аз уровень ба уровень брондан мегирад, яъне ки ҳамин тавр. Ва баъд аз ин камтар дигар мумкин мефурӯяд ва бо мехезад то мумкин то $250000 қимат шавад. То уровни $20000 мефурӯяд ва ҳар сол $10 баробар қимат мешавад ва барои аз ин ҳисоб то $250 ё $200000 қимат мешавад биткоин. Дар 6-7 моҳ он мобайни $20000 то $30000 промада брондан мегирад, яъне ки арзон шуда қимат шуда мегирад. Ва баъд аз он ҳамин охирои соли 2022 ё ки саршавии соли 2022 мумкин ки бохезад, ҳамин хел қимат шавад. Ман мехостам ҳамин маълумотро ба шумо расонам ва прогнози мон ҳамин хел аст, ки то $50 ё $52000 қимат мешавад ва баъд аз он мумкин ки арзон шавад. Ин аниқ нест, лекин бо дар историяш ҳамин хел шудагӣ аст ва аз ин ҳисоб вероятностиш бисёр аст. Баъд то $20000 мумкин фурӯяд ва баъд аз вай камтар коррексия мешавад, камтар ба кавом дивижена мешавад ва баъд аз он то $200 ё $250000 хестанаш мумкин аст дар солҳои 2022 ё охири соли 2022. Хайр, то боздид дар дигар видеоҳо.